салом дӯстон, баъди анҷом ёфтани ду бозии боқимонда дар даври ҳаштагниҳоии лигаи чемпионон ҳамаи иштирокчиёни марҳилаи чорякниҳоӣ маълум шуданд. Ин ду дастаи дигари муваффақ Атлетико Мадрид ва Боруссияи Дортмунд мебошанд. Аввал гапро аз пирӯзии хонагии дормундиё шурӯъ мекунем, аммо баъди лайки шумо зери ин видео ки барои мо мотиватсияи хуб медиҳад. дӯстон, чӣ хеле ки медонем баъди лигаи чемпионон ҳамавақт лигаи Аврупо мегузарад ва дар ин мусобиқа низ тоб рақобатҳо моро интизор мебошанд. Барои боз ҳам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. чӣ тавре аз рӯи ҳамаи оморҳо ва рақамҳои даркорӣ маълум буд, дар бозии Дормунд ва ПСВ фаворити аслӣ замбурони олмонӣ буданд. Фаворитии мизбонон аллакай дар дақиқаи сеюм исбот шуд, замоне ки Ҷейдон Санчо ба кушодани ҳисоб даст ёфт ва ба Эрик тен Хаг салому гарму ҷӯшон равон кард. Зарбае ки баъди қабули тӯб аз ҷониби Санчо ба самти дарвоза равон шуд, бо гол анҷом ёфт. Дар бозии мазкур дормундиҳо аллакай дар нимаи аввал метавонистанд ки ба бартарии ҳисобро дучанг кунанд, вале зарбаи Мален ҳар вақт дар дарвозаи дастаи собиқаш ворид намешуд. бозии ҷавобӣ миёни ин дастҳо аслан аз рӯи оморҳо бо як баробарӣ идома меёфт, вале ҳолландиё аслан дар роҳи голзанӣ ҳеҷ коре карда натавонистанд. зарбои Даниэл Мален ҳарчанд ки гол намешуданд, аз дастаи Эдховен, Бакайоко аз фаъолтаринҳо буд ва Де Йонг ҳам як маротиба аз голи муқаррар меҳмононро маҳрум кард. хулас дар анҷоми мозӣ Марко Ройси муқаддас барои мухлисони Дормунд бо истифода аз иштибоҳи дағали Исҳоқ Бабадӣ ба бозӣ нуқтаи ҷамъбастӣ гузошт. голҳои ду нафари шӯҳратёр ва ситораи ин тим дар дақиқаҳои аввалу охир ахиран натиҷаи даркориро барои дастаи Терзиш таъмин кард. Боруссия Дормунд ҳам бо ҳамин баварияро дар чорякниҳоӣ танҳо намонд, ҳарчанд ки Боруссия Дормунд аз зумраи он дастаи қавитарини даври якчорниҳоӣ нест, вале намояндагӣ аз Бундеслига дар марҳилаи баъдӣ ва гирифтани маблағҳои даркорӣ аз ҳадафҳое мебошанд ки аниқ ба замбурони Дормунд зарар намеоранд. дар ҷуфти охирин новобаста аз фаворит будани Интери Милан бачаҳои Симеони рохати даври баъдиро аз тими миланӣ кашида гирифтанд. Атлетико Мадрид баъди ин пирӯзӣ тавонист ки шумораи дастҳои испаниро дар даври чорякниҳоӣ ба 3 адад расонад. ин ҳам бартарии дастҳои испаниро нисбати дигар лигаҳо бори дигар нишон медиҳад ва албатта ки агар як худи Ман-Сити ин бартариро дигарбора барҳам надиҳад. вале ин тахминҳоро як тараф мемонем ва ба худи бозӣ мегузарем. бозӣ бо ҳадафи фатҳи қулла ба самти роҳи Лондон ҳуҷумкор сурат гирифт. ҳарчанд ки бисёриҳо дастаи Симеонеро автобусмонанд ва дифоъкор меҳисобанд, вале вақти зарурият Атлетико Мадридам дар ҳамла шер мешавад. дар рақобати ҷавобӣ дар варзишгоҳи Ванда Метрополитано ҳам чунин буд. ба кӯшишҳои голзании Лино, Гризман ва Эрмосо албатта миланиҳо ҳам ҷавоби худро доштанд. посухҳои дандоншикане ки аслан аз контрҳамла ба роҳ монда шуд. дар натиҷаи яке аз ин талошҳо Ди Марко ба кушодани ҳисоб даст ёфт, вале Гризи ба бартарии дуголаи Мадрид танҳо 2 дақиқаи таҳаммул кард ва ба зудӣ ҳисобро баробар намуд. шарт нест ки дар бораи ҳар зарбаи ҳамлаварони ҳардуи ҷониб дар ин бозӣ бигӯем, вале шумораи зарбаҳои Депай ва Гризман ҷониби дарвозаи Зомер дар ин бозӣ аз шумораи зарбаҳо дар бозии Бильярд ҳам дида зиёдтар буданд. ҳарчанд Маркус дар як ҳолати ҷои баробаркунии ҳисоби тӯбро назди мухлисон фиристод, Депай бошад дар талоши навбатии голзании хеш дигар ҳуқуқ ба иштибоҳ надошт. Стефан Де Врей ҳам дигар пеши роҳи ин зарбаро гирифта натавонист. баъди баробар шудани ҳисоб аз рӯи ду бозӣ, ҳарчанд талошҳои голзании дастаи Элчоло ба маротиб бештар буданд, ҳамаи зарбаҳо беҳуда анҷом шуданд ва кор то ба силсила зарбаҳои пеналти расид. дар вақти иҷроиши пеналти албатта новобаста аз маҳорати Зомер Облак беҳтару чақонтар буд. ҳарчанд дарвозабони словенӣ тортаракмонанд будани амалҳояшро нишон дод, Лаутаро Мартинес бо зарбаи пеналти ба само зад ва Атлетикоро ба чорякниҳоӣ гусел намуд. Атлетикое ки бо зурию ҷасорат ва иродаи қавӣ тавонист зидди Интери аз ҳарсола пурқувват пирӯзӣ ба даст оварад. عجیب این که چند هفته پیش اینتر در فوتبال آینده بازی میکرد، ولی این مورد علاقه از جانب دسته چهارم اسپانیا از لیگ چمپیون‌ها بیرون کرده شد. همین تاریخ در دور چهارگانه‌ای آرسنال، باواریا، بارسلونا، منچستر سیتی، پی اس جی، ریال، اتلتیکو و بروسیا بازی میکنند. اینها پرقوت‌ترین اشتراکچیان این مرحله در 10 سال اخیر میباشند. قرعه‌کشی دور 1/4 و 1/2 فینالی علاقه روز جمعه 15 مارس در نیونای شویتساری دایر میشود. ممکن پپ
Гвардиола пешакӣ ба самти Дормунду Эйндховен билет харида буд, аммо акнун якашро ба қавли возврат мекунад. Аз як ҷониб мумкин пулҳои Реал бештар бошанд ки ин даставоро ба нишон гирифтааст. Хулоса рӯзи ҷумъа хоҳем фаҳмид ки билетҳоро бояд ба кадом самт фармоиш дод ва зидди кадом даста омодагиҳоро оғоз кард. Роналдо агар то марҳилаи ниманиҳоии Лигаи Чемпионои Осиё расида натавонист, Месси дар ин мусобиқаи минтақаи худ то ба марҳилаи чорякниҳоӣ рафт. Бо чунин пирӯзии боварибахш Интер Майами метавонад дигар парвои баромадан ба даври ниманиҳоӣ накунад. Дастаи Месси дар рақобат зидди Нешвилл аввал 3-0 дар ҳисоб пешсаф буд ва ахиран як гол сар дод. Бо пирӯзии 3-1 рохати марҳилаи Лигаи Чемпионҳо дар Амрикои Шимолӣ барои даста аз Флорида таъмин шуд. Месси ва Суарес бо Тейлор дар ин бозӣ голзанӣ карданду голи ягонаи Нешвилл бошад дар дақиқаҳои охир зада шуд. ғайр аз натиҷаи хуби даставӣ агар ба оморҳои ситорагони асосӣ нигоҳ кунем, Месси аллакай дар 5 бозӣ 5 голу 2 ассист дорад. Нафари баъд ҷон баробараш аз Уругвай бошад, аллакай соҳиби омори 4 ҷамъи 5 аст. Хулосаи гап, Нешвилл ҳам таслим шуду Месси ва рафиқон ҳам ба Лигаи нав бо хубию голзанӣ одат мекунанд. Баъди ин пирӯзии осон ва чеҳраҳои хандон чунин ба назар мерасад ки Интер Майами дар ин мусобиқа рӯи дуру дарозро тай хоҳад кард. ба ҳамин тамом бовар дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гейров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.